салом дӯстони азиз, айни ҳол мо дар ҳамон баландтарин ҷое ҳастем ки бухороро тамошо мекунем. Бухорои шарифа ман барои шумо нишон метиҳам. Мана бародарои азиз, мақсади гапи ман ин ай бародарои азиз ки касоне ки Самарқанд, Бухоро, Тошкент ҳамҷо тамошо меоянд, бародарои азиз, агар як ӯзбекидон қатитон боша бо бениҳоят хуб мешавада. Як ӯзбекидон қатитон боша ҳам арзон меша, мега ҳамин Самарқанд ва ҳам Бухором ҳам арзон меша, ҳам вай мақсад ки вай мекунам скидка мекунам. ана агар ки бигӯянд ки вай чӣ мегӯянд хориҷиён, тамом ҳам қимат мешавад, ҳам 3 баробар 4 баробар қимат мешавад. ва бародарои азиз, ай Самарқанд ва Бухороро омадана ҳам қадара камерае ки бародаро хоҳиш карданд ки илтимос ҳама оҳистае кунем ки камерода назанен. Мақсад вақте камерода зади, вақте баромаданда шарафи калон месупорӣ мери. барои ҳамин қа бародаро эҳтиёт кунен. ҳамин масъалаода омадем тамошо бинем, ҳар ҷои тамошобоб хайна тамошо кунем. ина ин масҷиде ки ина инҷа тоза Бухоро ай бародаро, Бухоро, Бухорои шариф. ина бародарои азиз, ина ма шумо да чира як бори дигар нишон дода будам кадом вақте ма амҷа омада даромадагим. анамиҷа ира хай ҳамат медонем бародаро ки буд чӣ буд чӣ ко кард. мақсад як бори дигар гуфта мегзарам, амири Бухоро айни ҳол дар Афғонистон гур кардага ку мега ку амири беватан хору залил аст, гадои боватан вай амир аст. мега чӣ хеле мега, аммо дар сари қаврш навиштагия меган ку анами қасри анамон баро амир буд. анамиҷа амири Бухоро. ина бародар зинда бошед. ва баъд дӯстони азиз, ҳама шама ба навор мегирам, дар ютуб канал мепартом ва ҳазур тамошо кунед. ману ба хотири шумо, барои шумо. инҷа амири Бухоро ки айни ҳол дар Афғонистон ба хок мондагаша мега ку амири беватан хору залил аст. анами амир гуфтаги инамиқа қасра партофта гирефта рафтаги, инамиқа қасри бо ҳашамата партофта гирефтаги. ана ин масҷидошон ай масҷид. ба ғарибони дар шаҳри Москва буда ба шумо тавсия метавам ширкати Муҳиддина марҳамат, ина рақамошон WhatsApp доранд, марҳамат занг бизанен. офисшон дар метро водни стадион ай. офисшон марҳамат кунем бародаро. албатта мошинаҳои наву замонавӣ дар хизмати шумо ай. марҳамат, танҳо шумо занг задан барои гузаштани сарҳад. дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин.